Салом ба ҳама, хуш омадед ба канали мо. Боз як бозии нави дигар барои пул коркунӣ дар телефон. Силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. Дар ин бозӣ мо кристалл кор мекунем. Кристалла метавонем ба пуле ҳақиқӣ алиш кунем. Барои бозӣ кардан пулеро интихоб мекунем ва дар инҷа моро нишон додааст ки нажмитиш то бо начад. Нажмитиро зер мекунем, бозии мо сар мешавад ва мо бояд ки ҳамин кубикои кабута бигирем. Кубикои сирх дига кубико боша, кубикои моро кам мекунад. Ва ин ама охири бозида омадам. Бозиро буридам ва дар инҷа моро далера нишон додааст. Далера зер мекунем ва мо як кристалл кор кардем. Бо ҳам хеди бора метавонем бозиро давом додан бигирем, бозӣ кунем, бо ҳам хе кристалл кор кардан бигирем. Бозӣ ҳамин 10-15 сонияда уримша як раундша мегузарӣ. ва ин ама бо охири бозида омадам. Бо ҳам хе далера зер мекунем, бо бозиро давом додан мегирем. ва агар ҳамхе шумо биё ягон кубик нагирем, ҳамхе дар девор ки расида, шумо бой метавонед бо бозиро айсар бозӣ мекунед ва зановаро зер мекунед ва айсар бозитонро давом медиҳед. Ҳозир мара кашлока метавонам кашлокман дида ва вақте шумо агар нав бозиро сар карда бошед, ҳамин кашлоктонро нишон намета. Поёни плеерда ҳаста, ҳамин значокро нишон намета. Аз тарафи дасти чап угли боло дар экран чанд бор зер мекунем, то ҳамин кашлок пайдо шудана. 10 бора, 20 бора, чанд қадаре ки то вақте ки ҳамин кашлока нишон, ҳамин значоки поёнгии дар поёни плеер аста, ҳамин значока то нишон додан шавад. Баъд ҳамин значока интихоб мекунем. Ман ҳозир дар баланси ман 12 та тангай поёнда бошад, нависаги ки ведите текст дар ҳаминҷа бошад, рақами кашлоки пайрмона менависем ва ина 1000 кристалл ки кор кардаем метавонем пулмона бигирем. Аҷа болода инструксия дорам, метавонем инструксияша бихонем. Подробная инструкция в нашем телеграм-канале. Обязательно прочитайте перед мену. Ва инҷа телеграмшона мекушоем. Ва ина телеграм-канал дорам, бозишонам бошад. Дар ҳамин телеграм-канала метавонем бозиро ҳаминҷа скачат кунем ва дар бораи бозӣ дар ҳаминҷа бихонем. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.